Як хона дорем дар ихтиёри меҳмон, телевизор дар рӯ ба рӯи меҳмон. Кӯдакон намедонанд, дар куҷо дарсошонро тайёр кунанд. Як печкаи барқӣ дар ихтиёри меҳмон. Бо нозу нузаша намегӯед. Тоқат кардан дар кор. Мо дар ошхона. Занак, тоқат кардан дар Э, наметавонам дигар тоқат кардан. Хеле набошад, меҳмон меҳмон аст, тоқат кардан дар кор. Овоза баланд накун, хуб нест. Оха, чӣ кор кунам? Тоқатам тоқ шуд охир. Бокине, бокине, ҳеҷ гап не, шояд равад. Мана наздики соли нав, соли нав аслан иди хонаводагӣ, як ду се рӯз пас шояд равад. Ягон одами солим ақл соли нава дар ҷои бегона истиқбол намекунад. Мардакҷон, як моҳ мешавад, ки равад, дар бадам зад. О, меҳмонам як рӯз аст, 2 рӯз аст. Тинҷӣ ҳаст? Ҳа, тинҷӣ, тинҷӣ, ака меҳмон, тинҷӣ. Ин қадар доду вой? Ҳа, гӯшти гӯсфанд овардам, гӯшти гӯсфанд овардам. Янгат мегӯяд, ки чӯ гӯшти гоҳ нахаридӣ. Янгам дуруст мегӯяд. Е, ина бинида, е, дар ин давру замон ки гӯшти гӯсфанд мехӯрад? Ҳама касал, ҳама касали қанд, давление. Ана ман, масалан, худи ман давление. Е, аҷоиба, агар гӯшти гӯсфанд хӯрам, медонӣ чӣ? Е, давление ман, фишорам 200-300 мешавад. Ба писарам дод мезанад, ба духтарчаам дод. Ҳар чӣ набошад, хеши худат, хеши худат. Чӣ? Хеши кӣ? Хеши худат да. Хеши ман? Аз куҷо? Чӣ хел аз куҷо? Мана дар хараки сари кӯча мешиштам, ки омад, омад, ман салом додаму гуфтам: «Марҳамат, як пиёла чой». Сони вай ҳамин хел ҳарду дасташа гирифта, аз таги фукам даромада, оғӯш карду дар роҳ чанд маротиба «Янгам чӣ хел, апам чӣ хел?» гуфта пурсид. Ман гумон кардам, ки хеши худат. Гӯшти гӯсфанд, гӯшти гӯсфанд. Ягон илоҷаш ёфтан дар кори, хел намешавад. Дирӯз ба радио хабар доданд, ки Хуш. ким кадом қишлоқ. Хуш, хуш, хуш. Хеле ту гӯш кунед, занак, занак, гӯш кун. Ман чоя гирифта медорам, ту ҳами ҳам ту аз кафои ман даро, фаҳмидӣ? Ҳам ту аз пушти ман даро, биё. Фақат вай. Биё. Фақат, мардак, номи қишлоқ чӣ буд? Номи қишлоқаш, ба фикрам, Ким чи? Булоқ дошт, булоқ. Не, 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 булоқ, булоқ, Чилбулоқ. Чилбулоқ, фаҳмидӣ? Чилбулоқ. Мебарам. Майлаш, ман медорам, ту чоя гирифта биё. Бо ака меҳмон, ака меҳмон. Радио гуфт, ки дар кӯҳистон сел омадааст, якчанд қишлоқа бурдааст. Наход. Бутун бурдааст. Е, гӯш ку, янга, номи қишлоқа нагуфт? Чилбулоқ будааст, Чилбулоқ будааст, тамоман шуста бурдааст. Гӯш ку, янга, Чилбулоқ? Чилбулоқ. Гӯш ку. Ҳозир хабар дорам. Гӯш ку, янга, янга, ягон талафоти ҷонӣ нест? Ягон одам нобуд нашудааст? Не, одамон ҳама зинда, дар қишлоқи ҳамсоя ҷобаҷояшон карданд. Ё тавба! Хонаҳоро шуста бурдааст. Ин хел бошад, гӯш кунед, гӯш кунед, ман бояд равам, ман шаҳр меравам. Рост, рост, рафта наҷот диҳам. О, ман бояд кӯдакҳоро наҷот диҳам, ман албатта наҷот додам дар кор. Гӯш кунед, ман шаҳр рафта, ба додарзодаам телефон мекунам, ки кӯдаконро рост гирифта биёранд. Куҷо биёранд? Чӣ хел куҷо? Ана ҳамин ҷо. Чӣ хел ин ҷо? Охир, ака, о, янга, мо дигар ҷо надорем, мо ҷои рафта надорем. Янга, гӯш кун, ака, гӯш кунед, мо бисёр нестем. Янга, гӯш кунед, мо бисёр нестем, ака, мо ҳамагӣ 10 нафар. Ман худам, ҳафта кӯдакам, хуштомани касалӣ дорам, як хуштомани касалӣ дорам. Янга, гӯш кунед, хуштоманам ҷо меёбад, ана ҳамин ҷо ҷо мекунем хуштоманам, мо ана ҳамин ҷо хоб мекунем, кӯдако ана ҳамин ҷо хоб мекунанд, шумо дар балкон хоб кунед. Хона дорем. Янга, ира вақте гирифтан дар кор. Гӯш кун, ман ҳозир меоям, ман ҳозир меоям, ҳозир рафта меоям. Гӯш кунед, оша, оша е фаромӯш накунед, ош хунук нашавад то омадани мо. Дилам, ой, мардак. Ба даст гиред.